Салом алейкум, Ройгон авиа. Бардора азиз бисёриё бениҳоят зиёд савол метавонанд занг мезананд ки дар ки ҷои автобусо ман шумо дар рӯзи пешакӣ видеоша мемонам. Шумо мебинед ай метро ай якум выход чихе мебироем ба ки ҷора мебиёен. Чтобы вақте шумо занг мезанед телефонои шуморо ҷавоб наметаванд, хто самостоятельно биёвед. Ай метро котелники мебироен. Ҳамон нафарое ки ҷои автобусоро мековен. Мебироен ам хел рост мебиёен ай пеши метро. Ана инҷара диден ана стрелка якум дуюм ай якум выход ай тарафи якум выход мебироен. Рост лестница қати мебироен. Бениҳоят бисёр савол метиҳанд ки чихе биёвем ба вақте ки регистратсия сар мешавад бисёр занг мезананд телефонҳоро ҷавоб наметонем дода. Вақте дар телефонҳо ҷавоб дода наметонем баъд гапҳои қабе менависен. Инам хе мебироен ай выходи метро МТС диден МТС ам хе рост мебиёем барои пеши автобусода расидан без занги телефон. Чӣ хел шумо автобусоро хитон без занги телефон биёвем. Рӯ парутон МТС мешавад диден. Тарафи дасти чап кафе Самарқанд. Тарафи кафе Самарқанд намерен, тарафи дасти ростам намерен. Анами раҳқати рост. Рост мерен да канса. Диден нависагай автовокзал котелники да канса вақте ки мерен ай пештон автовокзал мебирояд. Таги навес бисёриё занг мезанем. Таги навес мо гап мезанем да канса биё бисёртон айраҳои дур мебиёен ё ки нафарое ки якум боринда котелники вақте ки да канса ки омаден анамиҷа таги навес мешавад. Таги навес диден анами таги навес қати то охира мерем да канса. Анаҷа маршруткоа диден маршруткоро мегзарен. Маршруткоро мегзарен. Ҳами таги навес қати ягон тараф то нахурда да канса рост мерем. Ана бисёриёро дар телефон гап мезанем ки рӯ парои автобусои Кавказки анами автобусои Кавказа диден автобусо сар мешавад баъди маршрутко автобусо баъди маршрутко автобусо сар мешавад. туалета иҷа навес тамом шид. Яъне шумо мегзарен автобусо сар мешавад. Анҷа автовокзал автобусо анамхи диде анҷа автобусои Кавказки тарафи Кавказ мерафтаги автобусо рӯ парои тарафи автобусои Кавказки гуфта ана автовокзал официальный. Шуморо ягон частни автобусо ҷамъ намекунад. Шумо худтон мебиёен рост бе ягон занги телефон автобусо рӯ парои автобусои Кавказки мегем ана ҳамиҷа мешавад. Автобусои Тоҷикистон ана миҷада меистанд. Анами автобусоро диден. Анами автобусо ин тараф автобусо диден официальный автовокзал. Автобусое ки мераванд мебиёянд Тоҷикистон мана автобусои Тоҷикистон. Чиқ диден. Tamam.